Кардам ба хонаву дар бачаву качаи тура. Э, чӣ хизмат кадай? Кӯкала кадай? Ё ба мара осмони соро вардай. Ҳамин фарзандоро кадиву дар ҳамин хона партофтӣ. Чо кадай дига? Кору фақат дига усмаву сурмакашие. Э, ба усмаву сурмаи ма кори ту чӣ? Дар хона шишта шита якбора ранги занак шидай. Ку бихе як бор бира, айдар бибро, ту дар дунё чӣ гапай? Э, дар дунё чӣ гапай? Дар дунё гап хабар ҳамияе ки Маҷнун айлали безор шидай. Рӯз побел, шав побел. И белмел ҳама кун шид охи, ягон ҷовудиш намонд. Аҳ, изанак миннатдор шавам. Хай, рӯзо побели росту дурӯғта мебинам. Ҳамин шав кишид, белат кун мешава, мардарҷон. Хай, ҳаме ки кун кишидай, тезтар намегӯем ки барам пеши устода тезш кунам.